Ассалом духтаракои хушрӯсозе наза нигоҳ кунед. Паплинои дархоститон омад нигоҳ кунед. Дин намуд санг задагиам ко хушрӯчаян бинен 80 сомон духтаро айдита було доставка мешава. Ина паплинои Сабринияи Назири гуфта буден. Марҳамат дубайский паплинакои фасони хушрӯ чанд расветка инаиш бо новинкаи ай духтаро нигоҳ кунед. Ай ҳами аям новинка се расветкаи коричневый инаи кабутак баъд инаи сери цвет хулас ҳамаш хушрӯ. Як либосаш 80 сомон духтаро успед кунен бор-бори новинкаи ҳозираш да ҳамаи цветош ҳастаи наличина санг дорак. Иҷада бо чанд намуди дига омадагиай ҳозир якта ба якта нишонтон метиҳем. Касоне ки гирифтаниян ана бадаётон ҳастай ана мигила бисёр амашка гилака мепирсиден марамад омадагиай интихоб кунен дар равакак шумода доставка мекунан. Як либосаш 80 сомон инаи намуда 5D меган чи меган духтаро ина мигилай бинен ранги гили зинда метова. Хулоса 80 сомон як либос шай айди либос боло доставка мешава. Марҳамат ира бинен гилча майда дар кораитона гили калон дар корай хулас иша бинен бо чиха хушчай мана марамат интихоб кунен нависен шуна мисол дар равакак доставкатон мекунан. Инаи замин сафедчам хушрӯ диден духтаро бовар кунен ишаиш хушрӯай ишаиш да хушрӯай ҳар рӯз қариб гили нав омадестай. Марамат кӯшиш мекунам ки ҳамаи новинкора шумода нишон диҳем то ин ки аз ин ҳамихе новинкаи фасон қафон намонеду гирен. Медонен чи духтаро касе ки оптовӣ мегира и донада мисол дута гирена донада 80 сомони ай либосаш касе ай 10 боло мегира оптовиш ино бо арзон мешава. Марҳамат инаи гилам 3D меган ба фикрам 5D меган ина ду рангш омадай ай ҳамия нархошон 80 сомон як либосаш баданами комбахт гилакам фасоне аст ки изарча бубинен чихо хушрӯ мана рамашка дар курайтон анихе гилча майда дар курай тамошо кунен интихоб кунен дар авакак шумода бурда расонанд доставка кунанд. Доставка ҳам дар дохили Тоҷикистон ва ҳам дар шаҳрҳои Русия ҳастай. Бинависем бо шумода мефаҳмонанд чихе равон мекунанд. Ина бинен охи як бор умумӣ карда шумода нишон тиҳем тигри розвияйку аи ҳози савзшам ҳастай нишонтон метиҳем бинен мана савзуш ҳози мекушоем нишон метиҳем. Марамад духтаро кадомеша ки интихоб мекунен ина интихоб кунен нависен шуна дар авакак ҷавобтон метиҳанд доставкатон мекунанд. Чӣ хеле гуфтум доставка ҳастай ҳам дар дохили Тоҷикистон ҳамаи ноҳияҳошда ҳамаи шаҳрҳои Россияда. Хулас бинависен бо маълумоти бештара аз хичон пайдо кунен. Нигоҳ куненда ҳами тал бори навай ҳамаш гулои хушрӯай ҳамаш гулои новинкаяй. Интихобай шумо доставка аз ино